Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд аз 60 000 сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, духонага квартира дар чорум ошона қарор дорад, 143 квадрати метр. Ремонти хонаҳо миёна, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 60 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент, 6 сотиқ заминай, се дар хона, об ва светаш ҳаст, ҳуҷҷатош 100% аст. Кухня, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад, гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо миёна. Нархаш 340 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 2 сотиқ заминай, ду дар хона, об ва светаш ҳаст, ҳуҷҷатош 100% аст, гирдаш маҳкам аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 90 000 сомонаи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, 10 сотиқ заминай, чор дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст, ҳуҷҷатош 100% аст. Кухня, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Нархаш 120 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, 6 сотиқ заминай, се дар хона, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст, гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо замонавӣ, ҳамаи хонаҳо евроремонт. Кухня, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 300 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, чорум микрорайон, духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад, 62 квадрати метр, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 268 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13-ҳум микрорайон, якхонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад, 39 квадрати метр, новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст, евроремонт, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. Нархаш 225 ҳазор сомонаи бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, якхонага квартира дар ҳафтум ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст, евроремонт, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро беҳтарин ремонт кардагиан, срочно бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 280 ҳазор сомонаи бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34-ум микрорайон, духонага квартира дар ҳафтум ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст, об, свет дорад, ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 236 ҳазор сомонаи бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.